салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон, шаби ҳамат ба хайру шодӣ боша. Касоне ки хобан хоби хуш мегем. Саатам 1-2 кор кадестай рости гап хобу набурд. иқа комментария хондум, рости гап ҳамақа комментарияро хондум, ҳамақа гизала шидам. ака намедонам ира ман хандида гап занам ё ки чӣ хеле гап занам намедонам. шумо на каре на кур чхелему даҳантун да ҳамин ҳақоратҳо мепеча. шумо моро маҷбур мекунед ки мо ҳам хеле гап бигем. ӯ ягон одами соқ хеле наменависад. значит шумо носоқен, носолимен. ё ки охи носолимам бо ақлиш намегире хеле гапа банависа. ман ҳамида ҳайрон шудам ки ман шуморо ҳама одаме нависа бигум ира ақлиш камай. охи чӣ хеле ақлиш кам буд дар камеда интернет пул меофтай, пул мепафтай, интернет медромадай, видеоро тамошо мекардай, ба комментария менавистай. чӣ хеле туғури дар калима туғури мегире ки одам ақлиш намегира. 1000% ақлтон мегира. ҳамун мардак рост мегӯяд ту на кари на кур. навистай ки хака ма гапоро шар нестай ки дар иҷа бимонам. он амин сурате ки ман мондам, ин амин иминои барои ҳама одамоа. ин амин сурат. фикр накунед ки гапои шумо ман лишна ман метарсам. ман астағфирилло. ман ҷуз худованд дим қонун дига ягон чашми тарсам надорам, ягон касам наметарсам. аввалаш худо, охираш худо. ҳамин вақти қадим омадагае ки аввал худоай дим қонун. дар қонун бояд ҳама вақт ҳамин ду айда чӣ батарси бояд. аввал худоай, аввалаш худоай, баъд қонун. ин гапа бояд ҳама одами солим бояд бидона. ҳар як одами солим бояд бидона ки қонунда бояд итоат кунӣ. дар кадом давру замоне боша, дар куҷое ки бошӣ. ако гапои бача мепартоем, гапи хуб. охи ту одами беақл набошӣ. ҳамин гапае ки нависад ки бой додин, бой додин кимчи бо гапои қабеҳ. ту ягон урусӣ ё ягон немисӣ ё ягон франсузӣ бой доден мегӣ. ки ту значит ягон натсияи дигаи тоҷикиро медонӣ ки бо нависи бой доден. футбол додин мо бой дода будем. ин значит дига натсияе ки и бой надодай, мо бой додаем. мира урустаи беномусе биҷои бига ки хай бачаҳо бой додем, хай ҳамия и варзишай бой доден гуфта бо хандаву бояд гапои дига. қатиам як хелет гап ҳаромай. ин ҳамин сурате ма мондагим иминои барои анамо одамо гап дахл дора. барои бевиҷдоно, барои беномусо, барое ки ватана дӯст намедоранд, ватанфурӯшо меган, анамиён. ин ҳамин одамое ки ватанфурӯшӣ мекунанд ва дили чандин ҷавонмарди дигаро хунук мекунанд. ай дасти хитон намеоя, накунед ин хеле короро. ай дастон биёя бикунед. маҳрамат биёем бари мо да ҳамроҳ шавем. мо ягон каса ба дил нияти бадам корам надорем, ба чашми бадам кор нигоҳ намекунем. маҳрамат биёед дар бар мо рост шем. гапои қабеҳи, гапои ахмақӣ, гапои бесаводона, гапои туфтои вариантона нависен дар канали ман. ин канали ма барои одамои ноқсулақл нест. ҳама таяним чор мекардам анде бепадписчи бимонаму ҳамин ҳам хеле дал ба ёбу дангу девонаро намехоҳам ки дар каналам бибинам. одамои соқ, одамое ки мефаҳмеган узри зиёд, бахшиш. ба худо асабон дар расидан маҷбур шудам ки ҳамин гапҳоро бигӯм. маро бифаҳмед илтимос, бахшиш. касое ки мефаҳманд, ман боварӣ дорам ки мефаҳманд. ин одами намефаҳмдагиш бо намефаҳма бо инам дар гапҳои ма бо менависам. сарбаланду хонобод бошад. худо нигоҳбонатон, худо ёри ҳаман бошад. зинда бошед.